масъулини маркази миллии қонунгузорӣ дар нишасти хабарии ниҳод сару садоҳоро дар бораи он ки 80% қонунҳо аз санадҳои Русия рӯнавис мешаванд, рад карданд. онҳо эътироф мекунанд ки бархе санадҳои давлатҳои ҳамсуди Тоҷикистонро ба кишвар мутобиқ мекунанд. аз ҷумла шӯрои байнипарлумонии иттиҳоди давлатҳои мустақил бархе қонунҳои намунавиро ба ҳар кишвари узв пешниҳод мекунад. дар навбати худ ҷумҳурии Тоҷикистон инро аз он нигоҳи худ аз ҷумла милликунонии ҳамин қонунҳоро аз экспертизаҳое ки дар пешбинӣ шудааст дар қонунгузорӣ, аз ҷумла экспертизаи забонӣ, экспертизаи гӯем ки сиёсиву ҳуқуқӣ гузаронида бо назардошти ҳамин ин қонунҳоро яъне қабул менамоянд. дар ҳамин ҳол бархе ҳуқуқшиносон мегӯянд яке аз омилҳои аслии муносиботи наздики парлумони Тоҷикистон ва мақоми олии қонунгузории Русия он аст ки дар ҷараёни қонунгузорӣ ва қабули қонунҳои ин ду кишвар умумият вуҷуд дорад. ба гуфтаи ҳуқуқшиносон дар баъзан маврид қонунҳои Тоҷикистон аз қонунҳои Русия беназардошти шароити иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва сиёсии Тоҷикистон нусхабардорӣ мешавад. вале боиси таассуф аст ки дар аксарияти мавридҳо зимни таҳия ва қабули санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ воқеиятҳо, урфу одат, мавқеи ҷуғрофӣ, вазъи иқтисодиву иҷтимоӣ ва дигар вижагиҳо ба инобат гирифта намешавад. ба таври мисол қонун дар бораи хоҷагии деҳқонӣ, қонун дар бораи интихоботҳо, қонун дар бораи ҳизбҳои сиёсӣ, кодексҳои гражданӣ, ҷиноятӣ ва ғайраҳоро номбар кардан мумкин аст. тобистони соли гузашта низ раиси парлумон Шукурҷон Зуҳуров фаъолиятҳои бархе намояндагони мардумро танқид карда гуфт, баъзе тарҳҳо аз қонуни кишварҳои дигар ноҷору бардошт шуда ба як қонун чанд дафъа тағйирот ворид карда мешавад. дар ташаккули низоми ҳуқуқӣ таҷрибаи ворид намудани таъдили иловаҳо ба шакл ва қолаби санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ афзалият касб кардааст. таъдили иловаҳои аз ҳад зиёд ба устувории талаботи қонун бархе таҳлилгарон мегӯянд бо назардошти он ки шеваи қонун эҷодкунии Тоҷикистон ҳам мисли дигар кишварҳои ҳамсуд аз ҷумла Русия аст, санадҳо ҳам метавонад бо ҳам шабеҳ бошанд. дар ҳоле ки қонунҳои Тоҷикистонро ба қонунҳои Русия монанд медонанд, бархе масъулони давлатӣ онро як амали маъмулии қонун эҷодкунӣ медонанд ва Узбекистонро мисол меоранд ки монанд ба қонуни танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллии Тоҷикистон тарҳи қонунеро таҳия намуд. вале палатаи болоии парлумони он кишвар тарҳро рад кард ва лозим надонист ҷашну маросимҳо дар шакли қонуни алоҳида танзим шаванд.